Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хело буд ки дӯстон навор напартофтаем хонаҳои фурӯшӣ. Имрӯз дӯстон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорем. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед дӯстон, лайк монед, комментария нависед дӯстон ва дар номерҳои поёнбудаи мо WhatsApp ҳаст дӯстон, муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем, гуфтем дӯстон, дар шаҳри Ваҳдат пеши домои Табрез хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино ҷойгир аст дӯстон. Сари роҳе ки Файзобод мешавад дӯстон, Ваҳдат ана ҳамин тараф сари роҳ да пеши домои Табрез бинои ошиёна 6 ошиёна хона дар дуюм ошиёна қарор дорад дӯстон. 64 квадрат. Ана ҳам плакати мебинед дӯстон, ана ҳам тиреза ва ин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. Ду дар хона 64 квадрат. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон, рафта дар омада маълумоти ин хонаро медиҳем ва дар номерҳои Соимулк занг мезанед, маълумоти пура ин хонаро аз Соимулк мегирем дӯстон. Якум ошиёна магазин мешавад, хонаи фурӯшӣ дар дуюм ошиёна. хоб меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана ва двори ана ҳамин бино 6 ошиёна омадем. Аз ин тараф роҳ дорад, аз он тараф ҳам роҳ. Ду падез дӯстон, хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин падез қарор дорад. Плашадкаи калон. ҳозир доми кирпични аст дӯстон. ҳозир дар омада хонаро ба навор мегирем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед. Срочно фурӯхта мешавад дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба дуюм ошиёна баромадем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин ростаки аст дӯстон. Дар як ошиёна 4 дар хона аст дӯстон. ҳозир дар омада поли маълумоти ин хонаро медиҳем дӯстон. ростак як калидор мешавад, ҷои оина дӯстон. Калидори дароз, полҳо амалавинат, кафел. хонаҳо ремонташ поли тайёр аст дӯстон. Потолок ҳамаш тайёр аст, фақат абой мезанем тамом дӯстон. Якум хона, инҷо дуюм хона, ҳоҷатхона, ванна ва кухни дар он бар. Аз тарафи дасти рост якум комнатаи зал аст дӯстон, меҳмонхона. ду дар хона гуфтем 64 квадрат. потолокош полни тайёр аст дӯстон. тирезаҳояш аз тарафи раҳ. сари роҳ даст дӯстон. полҳо ламинат. хона техпаспорт дорад, об свет мушкилӣ нест дӯстон. дуюмги хона спални. тирезашам аз тарафи роҳ. ростаки ҳоҷатхона, полни кафел, турбаи димоход дар инҷо ва дар инҷо душевоям турбаи димоход мондагиам дӯстон. як тирезача аз тарафи кухни. ростакиаш бошад, кухни аст дӯстон. то арка, балкон.
тилзаи калон аз тарафи роҳ. хонаҳо калон калон аст дӯстон, кухняшам калон аст. хоб дӯстони азиз, як бори яр такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Табрез, бинои 6 ошёна. хона дар 2 ошёна қарор дорад. дудархона 64 квадрат. нархи ин хона 320 000 сомон муомила дорад. срочно фурӯхта мешавад дӯстон. техпаспорт дорад, документҳояш ҳамаш қоидави аст дӯстон. об свет доимӣ. ремонташ пурра тамом шудаги аст дӯстон. фақат абой ва як термикси дар ҳоҷатхона ёки санузел мезанед дӯстон. тамом. дигар мақсад ҳамаш қоидави буд шудаги мақсад ремонташ. об свет доимӣ. номерҳо барои тамос 990 98 69. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон. номерҳои прамой ватсап надорад. занг мезанед, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад, чизе ки нафаҳмидед. хоб, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен. дар номерҳои поёнбудаи мо 915 61 53 53 ватсап ҳаст дӯстон. ана ҳамин поёнда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.